Салом бинандагони азиз, мо марди корбозор рафтисем барои кор. Хуб, чӣ гуфтан як номнигариша? Не, вай гуфтан арбату бо як намудигаш самушелай, сашумелай. Хай хулоса кайра бинем чӣ гапа. Ай давонша бо насиб боша бо давоншкати расидем бо давонша бо мегирем як ҷоя карда ба мепардоем. боз дар дигар дом дар дигар бино бо дигар рафиқо нигоҳ доранд. норам бояд бироян як ҷоя равем. намедорем инҷо. Тамад гирифтан акуро. А где мои лепешки? Сколько поставила печь? Да вы что? Лепешки вот эти записали, да? Они будут тамад неста? Вот шаурма. Истесоли Украина. Я неправильно посчитала. Шаурма. 3500 и 900. 900. Немча? 4. Не, вай неста. Ранги салони буря. 400. Не, ям тамата ина. Чора ашта. Мегири? А? Фери, а ҷо мегири? Надорам. Ама ман мағозо қариб ки мағозои Русиян. хуб бинанда азиз, мо вориди утоқи ҷои хоб шудем ва гуфта будем ки ба марди корбозор ки арбайт меравем. дар ин бора маълумоти муфассал дар оянда навор хоҳем кард ва маълумот хоҳем дод. аммо вақте мо ба арбайт рафтем, марди корбозор ба монанди як утоқи корияст ки мардумро бо ҳар гуна корҳо таъмин мекунад. аз мо виза пурсиданд ва гуфтанд ки шумо дер кардед ва фардо саҳар соати 5 дар ин ҷо ҳозир шавед ва мо шуморо бо кор таъмин мекунем. хуб, аз сабабе ки худи намояндаи арбайт забони русиро балад набуд ва бо тарҷумони интернет ё ин ки гугл тарҷумон мо муваффақ наштем ки бо ҳам суҳбат шавем. намояндаи арбайт ба мо ба мушкилӣ фаҳмонд ки фардо соати 5 биёед ва тарҷумони ӯ дар ин утоқи корӣ ҳозир мешудааст. хушбахтона фардо мо ба арбайт рафта наметавонем, чунки мо мувофиқи ваъда бояд фардо ба кори завод равем ва автобус омада моро аз ин ҷо
саҳар ба кор барад. хуб бояд рақамҳои телефони ҳамон автобуса рақамҳои телефон ё ин ки рақамҳои худи автобусро бояд ба мо смс кунанд, равон кунанд ва фардо автобус омода моро гирифта ба кор барад. хуб ба ҳар ҳол дар бораи худи арбайт камеам бошад маълумот пайдо кардем ва утоқи кори онҳоро пайдо кардем ва дар оянда агар вақт даст диҳад дар бораи арбайт ё ин ки намуди дигари он саму шел агар хато накунам бароятон маълумоти муфассал медиҳем ва дар бораи худи кори мо ки шурӯъ мекунем ва маоши он чӣ қадар аст ва моҳона чӣ қадар мешавад, рӯзона чӣ қадар мешавад, соат чӣ қадар мешавад маълумот хоҳем дод. Лекин дар бораи арбайт ман маълумоти зиёд дода наметавонам, чунки мутмаин нестам ва барое ки ман барои шумо маълумот диҳам бояд худи ман дар ин арбайт тариқи арбайт ба кор мерафтам ва барои шумо нишон медодам ки тариқи марди корбозор чӣ гуна кор пайдо кардан имкон дорад ё ин ки мумкин аст. хуб падруд то наворҳои оянда.